дар дунёи пӯёи тарроҳии омӯзишӣ як духтари ҷавон дар Тоҷикистон пештоз аст. София Муллобоеваи 21 сола нахустин тарроҳи омӯзишии кишвар ки инқилобе дар ин замина эҷод кардааст. самти кории тозае барои кишвар. аз курсҳои забономӯзиву тарроҳӣ то СММ ва даҳҳо фанҳои дигар. ҳамчун тарроҳи омӯзишӣ, ин ҷавон духтар ҳамчунин таҳияи методология, нақша ва мундариҷаи курсҳои онлайниро омода месозад. Получается, за моей спиной около 12 онлайн-курсов. то ҳол ман коргардони 12 курси онлайнии мукаммал ҳастам. ман бо коршиносону муаллимоне ки мехоҳанд дарсҳояшонро онлайнӣ кунанд вомехӯрам. ба онҳо кӯмак мекунам ки нақша тартиб диҳем. дарсҳоро ба бахшҳо тақсим мекунем. ҳар як бахш як дарс мешавад. ҳамчунин ман барои хонандагон бозиҳои ҷолиберо таҳия мекунам ки раванди дарс дилгиркунанда нашавад. Как сделать так, чтобы привлечь и удержать его внимание? дар ҳоле ки ҷаҳон 11 октябрро ба унвони рӯзи духтар ҷашн мегирад, София рӯҳи ҷавондухтаронро дар ҳама ҷо табассум мебахшад. вале на ҳамаи духтарон дар ҷаҳон мисли София ба вижа Тоҷикистон имкони кору таҳсил доранд. тибқи омори Бонки ҷаҳонӣ 49% занҳои тоҷик аз 15 то 24 сола имкони таҳсил ва корро надоранд. Зулайхо Усмонова, ҷомеашиноси тоҷик, як сабаби кам фаро гирифтани духтарони тоҷикро ба таҳсилу кор бо баробар тарбия наёфтани духтарону писарон дар оила мебинад. Хизматгорро дар духтаро чӣ накунем, тарбия накунем. Духтаро ва писаро бояд як хел тарбия шавад ва ба воя расонида шавад. бояд. яъне чӣ қадар ки мо ба писар сарф мекунем, масалан пулу захираро, бояд ба духтар ҳамчунин бояд сарф кунем. София ҳоло дар яке аз донишгоҳҳои Душанбе таҳсил мекунад. вай аз Бохтар ба Душанбе омад. аз синни 19-солагӣ зиндагии мустақилонаро пеша кард. Лутфулло Тағоев, устоди София, ки ҳоло дар ҳаёти ӯ нақши бародарро низ мебозад, аз ояндаи дастпарвараш умеди зиёд дорад. аввалин духтаре ҳаст ки дар соҳаи омӯзиши онлайнӣ қадамҳои худро гузоштааст. имрӯзҳо София барои сохтани курсҳои омӯзишӣ ва инчунин ворид кардани технологияҳо дар соҳаи омӯзиш хеле саҳму талошҳои зиёде мекашад. София ба ҳамсолони худ ва кулли духтарони тоҷик як паём дорад. И всем девочкам, которые также горят желанием. ба тамоми духтароне ки хоҳиши таҳсилро доранд ҳаминро гуфтаниам ки мубориз бошед, орзуҳоятонро аз даст надиҳед, соҳиби нони даҳони худ бошед, дили волидайнро ёбед то шуморо дастгирӣ кунанд, қурбонии қолабҳои суннатӣ нашавед. То есть пока вы не сдвинете камень с места, его никто не сдвинет. як орзуи дигари София ҳам ин аст ки мехоҳад касбашро дар Тоҷикистон рушд бидиҳад ва ба ҷавонони тоҷик фоидае орад.